инсоният дар тӯли мавҷудияти худ як зумра инқилобҳои илмиву техникиро паси сар намудааст, ки ҳар кадомашон дар камолот ва худшиносии он нақши амиқро боқӣ гузоштаанд. беҳуда нагуфтанд, ки ҷавонону наврасон созандагону бунёдгарони фардои ҳар як давлат буда, дар ҳамаи шароит ҳамеша таҳти тарбия ва дастгирии роҳбарияти олии мамлакат қарор мегиранд. дар посух ба ин ғамхориҳо ҷавонони саодатманди диёр ба илмомӯзии таваҷҷуҳи бештар зоҳир намуда, ҳамарӯза бо дастовардҳои худ ба олами илм навоварӣ ворид месозанд. дуруд азизон, барномаи ворисони илм аз тақдим аз телевизиони илм ва табиат. идомаи намоиш шуморо бо қаҳрамони имрӯзаи барнома ошно мекунад. моро пайгирӣ кунед. шукрулло машрабов магистранти факултаи химияи донишгоҳи миллии тоҷикистон мебошад, ки аллакай дар самти илму фанноварӣ қадамҳои устувор гузошта ба муваффақиятҳои беназир ноил гардидааст. шукрулло хатмкардаи факултаи химияи донишгоҳи миллии тоҷикистон аз рӯи ихтисоси химик омӯзгор дар соли 2024 буда ғолиби чандин озмуну олимпиадаҳои дохиливу сатҳи байналмилалист. номбурда соли 2022 дар олимпиадаи байналмилалӣ дар давлати Туркманистон, ки дар он зиёда 300 донишҷӯ аз 80 донишгоҳҳои 18 давлат аз ҷумла Тоҷикистон, Русия, Амрико, Малайзия, Озарбойҷон, Италия ва ғайра иштирок доштанд, тариқи онлайн иштирок карда сазовори мақоми сеюм шуда бо мукофотпулӣ ва дигар тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардидааст. ман дар озмунҳо олимпиадаҳои ҷумҳурия ва байналмилалӣ хело зиёд иштирок кардагӣ ҳастам. соли 2023 дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз рӯи номинатсияи химия иштирок кардам ва дар даври ноҳиявӣ сазовор ҷои дуюм гардидам, дар даври шаҳрӣ сазовор ҷои ифтихорӣ гардидам ва ноумед нашудам. баргашта боз донишамро сайқал додам. дар ин ҷо тамоми адабиётҳо фароҳам ҳастанд, устодони соҳиб таҷриба ҳастанд. донишамро сайқал додам, бори дигар иштирок кардам ва дар соли 2024 дар ин озмун иштирок кардам. дар даври ноҳиявӣ сазовори ҷои дуюм гардидам ва дар даври шаҳрӣ сазовори ҷои дуюм гардидам ва бо диплому ифтихорномаҳо ва бо маблағи 15 000 сомонӣ қадрдонӣ карда шудам ва барои даври ҷумҳуриявӣ вай тайёриямро ҷиддитар дидам. ҳама рӯза омада дар лабораторияҳои факултет корҳои озмоишӣ мегузарондам, ҳалли масъалаҳо аз китобҳои дигар давлатҳо истифода мекардем ва ин меҳнатҳо буд, ки дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои якум гардидам ва бо маблағи 35 000 сомонӣ ва диплом ва дигар ифтихорномаҳо қадрдонӣ карда шудам ва ҳамчунин аз ҷониби ректори донишгоҳ бо маблағи 10 000 сомонӣ дигар қадрдонӣ карда шудам ва дар умум дар ин озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат бо маблағи 60 500 сомонӣ қадрдонӣ карда шудам. дар соли 2024 дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, ки дар байни тамоми донишҷӯёни муассисаҳои олии кишвар баргузор шуд, барои дарёфти ҷоми раёсати донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкорӣ иштирок кардам ва сазовори ҷои якум гардидам бо ҷоми раёсати донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкорӣ ва бо дипломи дараҷаи 1 қадрдонӣ карда шудам. машрабов шукрулло дар факултети химия аз соли 2020 аст инҷониб таҳсил мекунад. давраи донишҷӯиро бо муваффақият хатм намуд бо дипломи аъло ва айни ҳол дар курси якуми магистратура таҳсил мекунад. ӯ хеле донишҷӯи ба одоб, хислати хеле хуб дорад ва ин маълум мешавад, ки дар оила ва дар мактаби миёна хеле аз падару модар, аз устодоне ки дар даврони мактабиаш ба ӯ дарс гуфтанд, тарбияи хуб дидааст ва бо ҳамкурсон, бо устодон ва бо ҳар касе ки суҳбат накунад бо муомилаи хуб, бо гуфтори хуб, суҳбатҳои хуб мекунад. атрофи хислатҳои хуби машрабов шукрулло агар мо соатҳо ҳам сухан кунем кам аст, чунки ӯ ҳар як ҳарфе ки
мезанад, ҳар як саволе ки ба устодон метиҳад, ҳар як муроҷиате мекунад, бо одоб, бо хислати хеле хуб муомила мекунад ва месазад ки дигар донишҷӯён ва магистроне ки дар факултети химия айни ҳол таҳсил мекунанд ва аз мактаб донишҷӯёне ки ба факултети химия мебиёянд аз Машрабов Шукрулло ибрат бигиранд, ба монанди Машрабов Шукрулло хислати хубу ҳамида дошта бошанд. рақобати зеҳнӣ миёни чандин нафар иштирокчӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ барои шумо мушкилӣ пеш намеовард? мушкилӣ каме дида мешуд. чаро чунки мо дар олимпиадае ки дар дохили ҷумҳурӣ мешуданд, ҳама намуди олимпиадаҳо ман иштирок мекардам. дар ин ҷо сатҳи масъалаҳо каме нисбат бар олимпиадаи байналмилалӣ пасттар буд. дар он ҷо саволҳо хело фарқкунанда буданд, дар сатҳи баландтар буданд, лекин дар он ҷо фақат як қисми донишҳои иштирокчиён танҳо ҳалли масъалаҳо дида мешуд. дар ин олимпиадае ки ман дар ин дохили Тоҷикистон иштирок мекардам, дониши иштирокчиён на танҳо аз ҳалли масъалаҳо, балки аз қисмати озмоишӣ ва тариқи назариявӣ ҳам санҷида мешуданд. ва ман дар олимпиадаи байналмилалӣ ҷо нагирифтам, ҷои ифтихорӣ гирифтам ва ноумед нестам. ман бисёр чизҳои навро фаҳмидам вақте ки бо он иштирокчиҳо шинос шудам ва баъзе сайтҳое мавҷуд будааст ки ман фаҳмидам ки дар он ҷо адабиётое ки масъалаҳояш аз дохили ҳамонҳо меояд, бо онҳо фаҳмидам ва шинос шудам ки ман минба дар назди худ мақсад гузоштам ки аз ҳамун сайтҳо, яъне шабакаҳое ки ва ё китобошонро мепартоянд, дастурҳои ваёро мепартоянд, дастурҳои илмиро, аз он ҷо ҳама рӯза истифода кунам, ҳама вақт истифода кунам ва дар соли оянда ки дар он ҷо иштирок менамоям, ҳаракат кунам ки сазовори ҷои якум гардам. мо дар муассисаи маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои ноҳияи Сино тӯли 2 сол аст ки ба ҳайси омӯзгори фанни химия кору фаъолият менамоям. дар ин муддат шогирдонам дар олимпиадаҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ сазаворҳои ҷоиҳои намоён гардидаанд. чандин шогирдам дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ сазавори ҷои якум, дуюм ва сеюм гардидаанд. ҳоло 5 шогирдро барои озмуни ҷумҳуриявӣ илм, фуруғ, маърифат омода карда истодаем. соли пештар 4 шогирдам дар интернет олимпиада ки дар давлати Россия шуда гузашта буд, тариқи онлайн иштирок кардам ва 2 тоаш сазавори ҷои якум ва 2 тои дигараш сазавори ҷои дуюм гардиданд. хушбахтона баъди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои насли наврас ва ҷавонони боистеъдод шароит хеле васеъ ва фарохтар гардид. махсусан баъди эълон кардани 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиии дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи маориф, сафи ҷавонони боистеъдоде ки ба илмҳои табиӣ роҳ оварданд хеле зиёд шуд ва яке аз чунин ҷавонони муваффақ имрӯз Машрабов Шукрулло Абдулҳамидович мебошанд. Машрабов Шукрулло баъди ба донишгоҳи миллии Тоҷикистон дохил шуданаш соли 2020 дар курси дуюмиш ба кафедраи химияи физикӣ ва калоидӣ тақсим карда шуд ва дар давоми 4 сол дар кафедраи химияи физикӣ ва калоидӣ корҳои курсӣ ва кори хатмро зери роҳбарии устодони кафедра иҷро намуд. аз соли 2022 сар карда дар озмуни илм, фуруғи маърифат ва олимпиадаҳои байналмилалию инчунин ҷумҳуриявӣ иштирок намуд ва хеле муваффақ ҳам гардид. Шукрулло Машрабов ҳамчунин соли 2022 дар озмуни ҷумҳуриявӣ илм, фуруғи маърифат иштирок карда, дар даври ноҳиявӣ мақоми сеюм ва дар даври шаҳрӣ ҷои ифтихориро сазовор гардид. соли 2023 бошад дар олимпиадаи байналмилалӣ дар давлати Туркманистон ки дар он зиёда аз 450 донишҷӯ аз 120 донишгоҳҳои зиёда аз 26 давлат аз ҷумла Беларусия, Чин, Маҷористон, Испания, Австралия, Русия, Амрико, Малайзия, Озарбойҷон, Италия ва ғайра иштирок доштанд, тариқи онлайн иштирок намуда ҷои сеюмро сазовор гардидааст.
шукрулло машрабов ҳамчунин соли 2024 ғолиби ҷои якуми даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат мебошад. ном бурда ҳоло магистранти курси якуми факултаи химияи донишгоҳи миллии тоҷикистон мебошад. иштирок дар озмуну олимпиадаҳои дохиливу хориҷӣ аз ҳамдигар чӣ фарқият доранд? масъалаҳое ки дар олимпиадаи байналмилалӣ меоянд аз масъалаҳое ки дар дохили давлат мешаванд бартария доранд. Масалан мо дар ин ҷо бо масъалаҳое вомехӯрдем ки як компонент ё ду компонент дода шуда буд. Ман дар вай масъалаҳо дидам дар масъалаҳои байналмилалӣ ки аввалин бор буд иштирок карда тариқи офлайн яъне ҳузурӣ вай на кам аз 10 компонент дошт. Яъне барои ҳалли ин масъала бояд на кам аз 10 компоненти вай ёфтан дар кор аст. Ва дар он ҷо масъалаҳое ки бисёртар ба озмоишӣ алоқаманданд ҳамин хел масъалаҳо меомад. вақте ки ҳар як шогирд новбаста ба оне ки ӯ дар куҷо таҳсил мекунад, чӣ дар мактаби меёнад, чӣ дар донишгоҳҳои олӣ дастоварде ба даст меорад, дар баробари хурсандии ӯ устодон, ҳамкурсон, аҳли коллективи донишгоҳ хурсанд мешавад. мо низ ҳамин ҷумла ҳастем ва ҳар вақте ки Машрабов Шукрулло дар олимпиада ва озмунҳои чӣ донишгоҳӣ, чӣ сатҳи байналмилалӣ, чӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок мекунаду соҳиби ҷойҳои намоён мегардад, мо хеле хурсанд мешавем ва ин дарак аз заҳмати шабонарӯзии аҳли факултети мо мебошад ки шогирди мо дар он ҷо иштирок мекунад, дар олимпиада ва озмунҳо иштирок мекунад ва сазовори ҷои намоён мегардад. На фақат ман, балки ҳайати дастаи олимпии факултет, садорати факултет ва махсусан раёсати донишгоҳи миллӣ аз дастовардҳои Машрабов Шукрулло ки дар озмунҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок мекунад ва сазовори ҷойҳои намоён мегардад, албатта хурсанд мешаванд. вақте ки дастоварде ба даст меоред, ҳамон лаҳза чӣ ҳиссиёте вуҷуди шуморо фарогир мешавад? ин як лаҳзаест ки ҳар як ғолиб инро худаш дарк мекунад, яъне одаме ки муваффақ шудааст дар ин сола ҳамон худаш дарк мекунад. ҳар як касе ки дар ин озмун иштирок мекунад, ғолибиятро ба даст меорад, худаш бояд дурусттар дарк мекунад ва одамоне ки дар вай толор харсак мезананду хушҳолӣ мекунанд, бояд дида наметавонанд. тамоми он заҳматҳои шабонарӯзие ки барои ғолибият мо мекашем, назди устодо омада ҳаракат мекунем ки як чизи нав омӯзем, аз адабиётҳо истифода мекардем шабонарӯзӣ, дар ҳамон лаҳзае ки ғолиб мешавем ва хурсандӣ вуҷуди моро фаро мегирад, ин нишон медиҳад ки беподош намемонад ва тамоми ҳамон заҳматҳо қадрдонӣ карда мешавад. аслан ман аз кӯдакӣ ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ шавқи бениҳоят зиёд доштам. ҳамин буд ки дар ин дараҷаҳо муваффақ шудам. ман аслан дар ҳамин даврони кӯдакӣ ба худ савол медодам ки чаро осмон кабуд бошад, чаро ситораҳо дар рӯз наметобанду дар шаб аён ҳастанд. ба ин саволҳо ва дигар саволҳо дар сари ман пайдо мешуд. умуман ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ шавқи беҳад зиёд доштам. дар даврони мактабиам дар чандин олимпиадаҳои фаннӣ, физика, математика, химия иштирок кардагӣ ҳастам, сазовори ҷойҳои намоён гаштагӣ ҳастам. ду маротиба дар олимпиадаи аз фани математика иштирок кардам, сазовори ҷойи дуюм гардидам дар даврони мактабӣ. тамоми дастовардҳое ки аз фани химия ман дорам, қариб 90% дар даврони донишҷӯиам аст. чаро? чунки ман вақте ки ба ин факултет омадам, дар назарам як китобхонаи химиявии Савонеҳул ҳикмат бар ин дар назарам тофт. бо ин олимоне ки ин қадар устодони донишманде ки дар ин факултет вохӯрдам, шавқу рағбати маро ба омӯзиши ин илм зиёд кард ва ман пайваста ҳаракат кардам ки дар дастаи олимпии ин факултет ворид шавам ва заҳматамро бениҳоят зиёд кардам ва ба ин дастаи олимпӣ ворид шудам ва
дар ин ҷо устодони соҳиб таҷриба барои мо дарс доданд ва ниҳоят ба ҳамин дастовардҳо ноил шудам. Машрабов Шукрулло аз курси якум аллакай саводнок буданашро нишон дод ва ба ғайр аз оне ки дар дарсҳои умумӣ иштирок мекард, азбаски кафедраи химияи физикӣ ва калоидӣ ин мутасаддии дастаи олимпӣ мебошад, дар назди устодони кафедра сабақи иловагӣ мегирифт ва бо гирифтани сабақи иловагиаш албатта боз донишу саводи худро хеле мукаммал намуд ва яке аз вазифаҳои асосӣ ки дар назди худ гузошта буд, ин боз ҳам бештар такмил додани дониши худ буд. Машрабов Шукрулло як шахсияте мебошад ки ҳамеша мехоҳад донишаш такмил ёбад ва барои амалӣ кардани такмили дониши худ ӯ аз устодон маслиҳатҳо мепурсад ва мустақилона ба таҳлили адабиётҳои илмӣ, мутолиаи китобҳои илмӣ ва мутолиаи маҷаллау мақолаҳо ва корҳои озмоишие ки дар соҳаи химия аст анҷом медиҳад ва барои рушд ва инкишоф ёфтани дониши Машрабов Шукрулло ҳам устодон вазифадор бояд бошанд ки бо ӯ корҳои илмӣ таҳқиқотӣ баранд, дарсҳои инфиродӣ гузаранд, маслиҳатҳо диҳанд, ба ӯ кӯмак кунанд ва инчунин худи ӯ низ бояд ҳамеша кӯшиш заҳмат кашад ки ҳамин дониши доштааш такмил ёбад. инсоният дар давру замонҳои гуногун дар натиҷаи илмомӯзиву тадқиқот ва ниёзҳои рӯзмарра барои фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагӣ ба дастовардҳои зиёд дар соҳаҳои гуногун мушарраф шудааст. имрӯзҳо дар мамлакат ҷавонони муваффақ ба монанди Шукрулло Машрабов бо савияи дониши худ саҳми хешро дар рушду инкишофи кишвар мегузоранд. маҳз ба ҳамин хотир ҳукумати мамлакат барои дастгирии ин гуна ҷавонон тамоми шароити заруриро фароҳам овардааст. ин ҳамаро ба инобат гирифта омӯзгорон ҳам дар талоши онанд ки дастпарварони онҳо бо дониши азбарнамудаи худ оянда муаррифгари миллату давлати худ дар арсаи ҷаҳонӣ бошанд. маро ректори донишгоҳ ва декани факултетамон ба факултети кимиёи донишгоҳи миллӣ ҷалб карданд. ман ин ҷо дар роҳбарии устодонам ба таҳқиқи раванди комплексҳосилшавии кадми д бо тиамачерина ва ин ҳосилаҳои он корҳои тадқиқотиро оғоз кардаги ҳастем. дар оянда чӣ мақсад дорам? дар оянда мақсад дорам ки ин кори илмиамро бо истеҳсолот алоқаманд намуда як тадқиқоте кунам ки камеам бошад барои аз давлати истеъмолӣ ба давлати истеҳсолӣ гузаштанамон мусоидат кунад. ҳамчун омӯзгор, ҳамчун модар таманнои онро дорам ки Машрабов Шукрулло ба зинаҳои баландтари илм раванд, чун ба ин сазовор аст. таманнои онро дорам ки ба шӯъбаи докторантура дохил шавад, докторантура аз рӯи ихтисос дохил шавад ва онро бо муваффақият тамом кунад, чун ояндаи ин ҷавони муваффақ хеле нек хоҳад буд. ояндаи Шукруллоро хеле хуб тасаввур кардан мумкин аст, диданам мумкин аст, чунки ҳамеша кӯшиш мекунад, заҳмат мекашад, дар пайи такмили дониши худ аст ва ҳамеша чизҳои нав ба навро мутолиа мекунанд, мепурсанд ва мо умедвор ҳастем ки дар оянда Машрабов Шукрулло дониши худро такмил дода баъд аз хатми зинаи магистратураи факултети химия ба зинаи докторантура дохил мешавад ва мо ҳамроҳи ӯ корҳои илмии таҳқиқотиро идома медиҳем ва умед аст ки дар оянда Машрабов Шукрулло як олими намоён дар соҳаи химия мешавад.
واقعاً علم با عمل برای انکشاف تفکر اهمیتی مهم دارد. مراد انسان از آموختن علم فقط غذای روحی نبوده، بلکه در حیات از آن استفاده بردن است. شکرالله مشربوف با اراده قوی نقشه دارد که دانش از برنموده خود را تکمیل داده در سمت انتخاب نمودهش نفر نمایان علم گردد. ما تهیه‌گران برنامه وارثان علم به این جوان موفق کامیابی تمنا نموده امیدواران داریم که چون او جوانان وطن دوست برای رشد علمی تاجیک صدقاً کوشش نموده نام و پرچم تاجیکستان را در عرصه بین المللی بلند می بردارند.